тоҷирон ва соҳибкорони бозори марказии шаҳри Истаравшан аз боло рафтани иҷораи дукону раста дар ин ҷо шикоят мекунанд. онҳо мегӯянд дар 3 моҳи охир бори дуввум қарордодҳои яксола тағйир дода мешаванд ва хароҷотро ба дараҷае расонданд ки тиҷорати онҳо фоида намеорад. шартномаи 650 сомон буд. ин раиси нав омда, ин ваи шартномаи шумо бекор, мо раиси нав худомо азига мекунем. 3 моҳа 700 сом кардам, 50 сом зиёд кардам. Ман ин соли нав шуда буд ки бо 20 сомон зиёд кардам. шартнома бояд 1 сол давом дорад шакон. вале раиси нави бозор Бахтиёр Саидзода мегӯяд ин афзоиш қонунист, зеро вақте ки ӯ 3 моҳ пеш инҷо омад, дид ки нархномаҳо ба меъёрҳои муайянкардаи хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон аз соли 2013 мутобиқ нестанд. дар бозори шаҳри Истаравшан уман агар як шабнигоҳдории молу маҳсулоти мардум агар ба инобат бигирем, ба 1 метри квадратие ки уман муайян шудааст дар шабонарӯзӣ 1.5 сомонӣ, дар маҷмӯъ дар дуконҳои бозор дар як моҳ 30 сомонӣ пардохт мегардад, ки ин хеле ҳам маблағи ночиз мебошад барои фаъолияти имрӯзаи бозор. барои иҷора бигирем агар дар 1 метри квадратии бозор на кам аз 30 сомонӣ гуфтаги муайян ва таъсис гардидааст. ягон дукони бозори шаҳри Истаравшан ба меъёр, ба талаботи меъёр ҷавобгӯ нест. баланд шудани нархи иҷора ва хадамоти бозорро фурӯшандагон бештар худсарии раиси нав мешуморанд ва қабул надоранд. ман ба маина пул ба омад ҳозир. Пул ба ман наметиҳам. ҳозир 8 моҳ пеш омад. ман ин пул метиҳам, мигӯям ман наметиҳам. 300 наметиҳам. 400 наметиҳам. азизҷон Раҷабов дар ин бозор нонвой аст. вай ба иллати бемории саратон 7 маротиба кимиёдармонӣ шуда, ҳамчун маъюби гурӯҳи дуюм 108 сомонӣ нафақа мегирад. вале моҳона барои ин дукони нонпазиаш 120 сомонӣ андоз месупорад. маъмурони бозор ба ӯ низ гуфтанд ки иҷорапулии зиёдтар диҳад. бо мен сол навшид ку бо кӯшка русия 500 бал 350 месупурдам, бо мегӯяд бо 500 сом дига месупурдам. من باشه کار کن من خودم شهادتنامه‌اش دیدم دیدم بخیره بهم شهادتنامه ولی افشش دایدوسم که من دیوم گروه کافی چیکار کنم سپرده نمیتونم من 350 سم شهادتنامه سپرده نمیتونم دولینگ نام میکنم اردو قیمت kömür قیمت یگان کس گام نمیزنه دیگه kömür 2 سوم شده دیگه اور 260 سوم شده دیگه یعنی دیگه نام 300 نام میشه دیگه 300 سوم پول میشه دیگه вообще توری نانداز شرایط اونجا. фурӯшандагон мегӯянд дар ҳоле ки ба иллати ҳамагирии COVID-19 ва баста будани марзҳо мол кам меояд ва мардум ҳам қудрати пешинаи харидорӣ надоранд, давлат бояд ба онҳо кӯмак кунад ва аз варшикастагӣ ҳифзашон намояд. ҳозира шароит ба ин корро ҳал вазбиёнӣ мекунад. ҳозир ҳама давлатҳо дастгирӣ карданд халқа ҳозир дар ваҷ гуфтем خدا سودا مرده گیا کاری تپه با سودا تمام شد دیگه وقتش سودا زیاد بود سودا تمام نال شد دیگه همه چی دوشنبه بود دادگی سودا مراجعه کی بکنیم کی دستگیری میکنه مهنا کنه گوی واسه بازار ani خودشون چند روز خواهم میبردارن کوادرات میگن کوادرات نون کوادرات کوادرات با آخه مردم درود کوادرات میشه تو آخه бозори марказии Истаравшан тобеи иттифоқи тоҷик матлубот аст ва шумораи дуконҳояш беш аз 450 ададро ташкил медиҳад. масъулони бозор мегӯянд қисми зиёди дуконҳо хусусӣ шудаанд ва бозор ҳамагӣ наздики 30 фурӯшгоҳу растаҳо дорад. аз соҳибкорон ба ғайр аз иҷора барои хидматрасонии коммуналӣ ва беҳдоштӣ маблағ ҷамъ мекунанд. афзоиши харҷи онҳо ба нархи молу маҳсулот бетаъсир намемонад. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, шаҳри Истаравшан.